дар шароити имрӯзии Тоҷикистон як касбу расм шудааст, анъана шудааст. бе ин ягон кас корашро иҷро карда наметавонад. Порадиҳӣ калиди кариди кушоиши кора осон мекунад ва аз ҳамин сабаб порадиҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистоне ки хело ҳам дар ҳадди имкон рушд кардааст. Пора додан ягон вақт кори ягон шаҳрванда ана осон намегардонад. Тай кор осон мекунад, кори сумдор осон мекунад. Мо камбағала куҷо осон мекунад, намекунад осон. мисол қарз мекунӣ ӯ ягон кори дигар мекунӣ ва онро медиҳӣ, аммо корат осон мешаваду бод баъдтар ҳамун боз проблемаҳои дигар зиёдтар сарф мешавад. мисол аз як тараф дигар ту фикр мекунӣ ки пораи гирифтаро боз мисол додӣ чӣ тавр қарзи онро бояд ки боз диҳӣ ба он. Мисол уне ки сум дорад мерад корш дар любой ҷо ривоҷ мешавад. Сум медиҳад корш ривоҷ мешавад. Ма ки сум надорам як ҷо суми пораи ки бидемш мисол чӣ худам гуфтае ки ту қад сум меёвум чӣ мекунам. Зиндагима пеш мебарам. Бале осон мекунад. Вақте ягон ҷо меёна очирати бисёра, ами пулам дили соф мера, мете корот буд мешава, ба ҳами кори як соата, ним соата буд мешава, ба пеш зиндагит меша, чӣ ба не. дар мактабҳои олӣ бисёри одамҳо, бисёри донишҷӯёҳо ки дохил мешаванд, ба воситаи додани маблағи муайян дохил мешаванд, ба воситаи маблағи муайян мехонанд, ба воситаи маблағи муайян баҳо мегиранд. Масалан ман ба як корхонае рафтам ки дар он ҷо баъд ба кор медаромадам аз сабаби ки набудани шароит ва маблағ ине ки маро ба кор қабул карда натонистам. Бепорае ки кор буд ҳал карда нашуд. ин порати ҳам гап нест, балки ҳамон одам ҳаққи меҳнатшо бо метиха ягон хизмат мекунӣ, бо пара кору дагон хешро бо мега пешамо бо корта буд мекунад. барои як справка гирифтан масалан 5-10 сомон маблағ талаб мекунанд. як справка ҳоло он ки бояд дар он ҷо шудааст, вазифааш ҳамун справкаи додан аст ва моҳона мегирад аз давлат. ва бо аз дигарҳо талаб мекунад ки ман порате гуфта. Пора додани маъно он дорад ки мо ҳуқуқи кадом я поймол карда мақсад ҷой ё мавқеъ ава гирифтем. این خیلی خیلی در تاجیکستان معمول شده است و این چیزای ریشه کار کردن حاضر بسیار دشوار است. جامعه از این نقطه نظر عموما بسیار ویران شده.